خوشمون مرتب غمتی افاده هستم. غمتی салом азизи дилам. ҳар вақте смсҳои ошиқонаи туро мехонам, ҳис мекунам ки дар ин дунё зиндаам ва ягона умедам низ ту ҳастӣ. ман аз ин зани худ ҳазорҳо маротиба безор ҳастам. туро дӯст медорам ва мехоҳам ки ту офтоби зиндагии ман бошӣ, то ман аз нурҳои офтобини ту баҳра барам. چون گرما ای تو نمیفهمی گپا.